Салом алейкум, дӯстони азиз. Хостум маълумоти пуррара дар бораи гурӯҳи Арабшо ба шумо расонум. Чӣ тавре ки ман дида истодам, дар комментариҳо шумо навистаистем, ки гурӯҳи Арабшо шумо якҷоя нестем. Албатта, мо якҷояем. Ҳамарӯза метавонед, ки шумо саҳнаҳои ҷолиби моро аз сомонаҳои ютубҳои мо, Дӯстмурод Шарипов ё ки Негматов, гурӯҳи Арабшод, метавонед, ки тамошо кунед. Ногуфта намонад, ки ҳар рӯза шумо метавонед аз сомонаҳои ютуб гурӯҳи Арабшо тамошо кунед, ҳаловат баред. Танҳо мехоҳем, ки дар лабони шумо ханда ҳувайдо бошад. Чӣ гуфтӣ, Садиҷон? Мо ҳамаи шуморо дӯст медорем. Мо бо шумоем. Мо ҳам бо шумоем. Сарбаланд бошед, дӯстони беҳтар аз ҷон. Ханда ҳам доруст, одамро лечение мекунад. Нозиди роҳ бердим, Комилҷон. Ку ронанда, ку як ҳуҷҷатҳоро пешниҳод ку, бинем, ку ку куя пешниҳод ку ку. Сози, ака. Шукри худо, ронанда сози, тинҷи. Чӣ ҳуҷҷат дорӣ, ку? Мегум, мошиним ранги танкае гуфта, ҳа, дан то наданам ба болои релисҳоизам ҳай мекунем, ба фикрам. Э, ака. Мошинмон ҳами хеле гуфта, я нигоҳ кунед, сутон охи. Ман чӣ гуноҳ кардам? Мара, ака, мегӯи хеле омаде, ман хушрӯ омаде саб, ман чӣ гуноҳ кардам, ки мара мехапи, ака? Чӣ гуноҳ кардам? Хел чӣ гуноҳ кардаи? Гуноҳта намедонӣ? Бӯи арақ кеси, ку, арақ нӯшидӣ. Гуноҳ накардам, и бӯи арақ кеси, ку. Ака, дан то назан, тӯҳмат мекунен одаморо. Тӯҳмат? И бӯи чаи? Бӯи арақ кеси. Э, ака, ман нахӯрдам, тоба кардам, худо, ман намехӯрам. Арақ нӯшидагӣ. Э, ман наменӯшам. Гапа бисонака, пуфкиҷа, пуфка. Пуфки, сос, сос пуфку, сос пуфку, як бор дига пуфку, сос пуфку. Э, бача, и вайрон шида бошад. Ина созай, ку. Чӣ тавре ки гуфтем, ханда ҳам доруст, одамро табобат мекунад. Мо дуо мекунем, ки ханда дар лабонатон сохранить бошаву ғаму андӯ аз дилтон удалить боша. Ва гуфтем, ки гурӯҳи Арабшо мо мехоҳем, ки якҷоя бошанд. Албатта, мо якҷоя ҳастем. Солҳое ки донишҷӯ будем, шабу рӯз якҷо будем. Ҳозе ки ҳама калон шудааст, ба воя расидааст, ҳама соҳиби зан, соҳиби фарзанд ҳастанд, ҳар яке дар ноҳияҳову дар тобеҳои марказ зиндагӣ мекунанд, то якҷоя мешавем, ки барои ҳамин дар чашми шумо мо камакак хиёл мекунем, ки мо ҷидоем. Албатта, мо ҷидо нестем. Мо гурӯҳи Арабшо ҳамавақт якҷоем ва бо шумоем. Боқӣ паноҳи ҳамаи шумо ба Худо. Алло, ҳа, ҷон, омадӣ? Дар пушти дарӣ? Биё, будро, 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 ҳеч ка нестай хона монда. Ҳо, биё, будро. Хайли хоб, хай. Э моҳи баланд дар осумон хонаи ту, э сарви равони бача девонаи ту. Девона манам, ки аз ҷамола дурам. Хушдавлати он касе, ки ҳамсояи туст. Хушдавлати он касе, ки ҳамсояи туст. Ҳамсояи ту, ҳамсояи ту. Ман сояи ту, ман сояи. Ҳамсояи ту. Ман сояи ту. Ҳамсояи ту. Ман сояи ту. Зуд хонема. Ё, эй, рафида куҷо ёфтӣ? Э, ин рафида нест, э. Э, хеби хено роз меги, хе мезанӣ. Ин рафида нест, э, медон ча, ин шавкот даври ангуванга ириби, э рафида ёфта, рафидита. И бовар ка, ҳами хел ҳамин рӯзоро мо орзу доштем, ки як бор ма ҳами туро биём, дар ҳамин хонатон бибинам, ай пеш. Хай, наомад, диди ма. Очам, ай очам, ози, ози, оча. Хеле ози, очама, акат меай. Акамай. Бикрезама. Ай треза. Треза? Ай треза, треза. Салом, акаҷон. Ва алейкум. Чӣ кор кардеси? Одам дар ҳамхелӯй мекунад, ки қадир мекунӣ, бачам? Китоб хондаиста будам. Китоби кира? Китоби Шоҳномаи Фирдавсӣ, акаҷон. Шоҳномаи Фирдавсӣ? Э, офарин, қанду табза, хоҳарҷон. Бихон, бихон, бихон. Баъди бобои Фирдавсӣ шляпаша ёдиш бировард, рафт.